Assalomu alaykum barodaро. 10 ta telefonni huzur giriftagiim бачаҳо 2020 дар ва шунга мезанам бачаҳо лайкора бизанед подписаться кунед. Чи телефони дар кора да компютер бинасен видео ана да канал форматон бачаҳо лайкора бизанед. iPhone 11 12 аст, S10 S10 Plus S21 S21 Plus ҳама моделҳо аст бачаҳо. Вилояти Хатлон дастсафка бесплатна. Кадом мақсад 50% шабиё работа сума 50% шабат бира қарз ам метем бачаҳо. Шаҳри Бухта телефон гузори кучаи Баҳор бачаҳо. 10 та телефона гам мезанам дар бошон лайкора бизанем бачаҳо натарсин. Бизанед лайка тоҷик бошид бира лайка биза подписаться ки компютер ки Samsung Galaxy наиш S21 айна бачаҳо 5500 сомона бо арзон мешава. Наиш S21 Plus ай 6500 сомона бачаҳо арзон мешава. Наиш S21 4200 арзон мешава. iPhone 11 7 ҳама модел аст. Наиш iPhone 8800 наиш iPhone 7300 наиш iPhone 7128 гаш нарх 1400 наиш iPhone 7 нархш 1400 наиш iPhone 11 5000 наиш iPhone 6 964 гаш на 52 82 12 11 ҳама модель телефон аст бачаҳо. лайкора бизанед видеои нав мекунем шумо намия бачаҳо лайкора бизанед бачаҳакон намомадаган телефон қарз мегиран қарз он дисем бачаҳо ина биен 50% шафтем 50% баъд битани хеле қарзам кредит ҳам метам магазин якай субҳон телефон гузори кучаи Баҳор бозори Шабозор дукони 121 бачаҳо ина биен ҳамаи модели телефонҳо аст. Чи телефон дар кора занг бизанед номери 907 89 18 18 ҳамаи модели телефон ҳаст бачаҳо. Чи телефон дар кора занг бизанед номери 907 89 18 18 WhatsApp да мақсад занг бизанед ҷавоб метам бародаро. ина Redmi Note 11 дорем ина пачка ина 2100 2200 Note 11 неш A72 бародаро 2000 сом неш Oppo X Pro ина бачаҳо ина лайкора бизанед бачаҳо натарсен бизанед лайкора.